شانم سی غریبچه ошикчор ба дархости ҳар як ғарибачаи тоҷик духтари шудоре ки ғариби безана нигоҳ дошт ҳаёт ба дидор нарасонда тӯҳфаи наве сохташ фарзандаш дод меҳрубон яъне ҳам номи ишқаш ёши ёшай сарпеши чашмуш кард вақте ка пириши ҳаёт барои ё модара ойнаи вахши дай дунёи пири дар ойна рӯи ёши шамедин некия ёши дида нашид фарзандаш ошиқ шид меҳрубони ҳам номи ишқаш чун меҳрубон ғариб шид амун тақдир такрорай модар беқарорай дида фарзандак ки барои туи загран тайёр дора барои суми туй суми тиқа суми қалинги фата модар талха кафай нигоҳ дора бихафай рӯзи парвози фарзандам бегаҳ намози шомдай оча гирья накамиём туй мекунам шоча як келинет ёфтум оча хошай пайванди дора рӯи молами хамезе баш ва ту монанди дора зик наша оча гирья нака доам тема рафтум сумка да пушт такси тарафи аэропортда ки дили модар қарор нагирифт наистод гирья пешай парвозак зад гуфт оча доам те бори дига муки бегона қадами аввал сумка да пушташ як ғарибачай дига кор мекова барои ишқаш кор ёфта сумка да кор кар сара хам када ойлика хонароӣ мекад очаш сума ҷам кадак кормоҳи охирон шай бача ганда хирсандай яки занги телефон номрой зан шавандашай алло гӯшит кадестам ҷони шириним гап зад дихтагу бахшишу номрой мара ай контактот хатза ҷонам шӯхӣ нака ба омадан ма як бо монда дига омадани ту дар кор нест хонагиёи мода мара бачаи холамда додестам ма чо кунам мара бахш ма маҷбурам ки ӯра да дилҷо кунам алло ҷонам ту баска ту чӣ гуфтасти чӣ хе биги туя абкаска о намешаваи хе очаво отайта ҳамашон медонистан ки ма даи мулки ғариб барои ту истодам ма фаҳмондам шон гуфтан ишқат кӯдак бозие уже числои туи мамона ҷонам ҳамаш розие телефонам те оча да гап занам ай зиндагим фаҳма дар чӣ азобум ай пишти ишқи кӯдаким оча дихта телефона нагирим киштак рушта пеши чашмош да торик шид дунёи рӯшан аму тақдир такрорай телефонам зад девол даланат ба ишқи яроми замон ки мекна девона телефони якоша гирифт занг задало оча ҷонам лоза шудо дестан оча бира бигардонаш ови яха гӯё ай сари модар рехтан кади мебини ай тақдир намеша гирехтан пеши рӯи модар давраи ҷавонӣ омад пеши рӯи модар зораи як ҷавоне омад ки ба зора мегуфт туй да бигӣ ад кас ки ҷонам ғариби хидуш дар даботи накун ситам ба ҷонам ман накардани туиш сабаби марги як ҷавон шида фарзанди хидшам баҳри туе безора ҷон шид модар ба ови чашм хонаи духтара кофта галлакаи марги фарзанд як бор дар пеши чашмш тофтак ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. шонем 3